Парвизҷон, ин хатое кади дига накард. Даи пул дар Таганский ряд 124 бор медромадӣ, ай ида ошои фасона мехӯрдӣ. Бародарони азиз, мо гуфтанием ки наҳа қати Рамазон кадоме ки занг зад, реклама гуфт, фуромӯш накунад ки ташкиланам хеле дакалаша. Чӣ хел буд ташкилӣ? Ташкили от души буд. Пулаш чи? Пулаш як чойи холӣ хӯрдем, 1000, 2000 шуд. Ин хатогии ма кардам, шумо такрор накунед. Реклама накунед дига. Агар бирен ошои тоҷикӣ 50 сомон. Ина тоҷикӣ ака маълум аст ки видеора ина соза бача ки сози. Бародарони азиз, албатта вақте ки сухан мекунем, фикр карда сухан кунем. Бародар, биё, марҳамат, мешинем, як кофеда чой мехӯрем. Ака рост дига мо ҳамун кафе Таганский ряд, ошои Таганский ряд ҳар рӯз бетам мехӯрем. Барои мо қади Рамазон ҳамин ҷо овардем ки дигарро ай ту ибрат бигирам. Ҳамин хатое ки ту кардӣ дигарро накунам. Ина дар Инстаграмон мо. На дар Инстаграмон, на дар Ютуб. Ҷуа. О бача, хеле одамо мебинанд ки дига кор нест. Бо чо кардӣ? Накунем азора. Ба худо қасам, ҳеҷ нахӯрдем, 2000 шуд. Саломат бошед. Хатогиро ислоҳ кардан дар кор. От души шерои на. Сухан кардӣ, ҷавоб метиҳӣ. Прикол буде. 32 дандон медода.